дуруд ба меҳмонони саҳифаи ҳазор китоб ва ҳаводорони каломи бадеъ. ба шумо истироҳати хубу болида орзумандем. боз суҳбатамон аз китобу эҳтироми китоб. орзуманди он ҳастем ки доимо бо китоб ҳамнишину бо китоб ҳамсуҳбат бошед. китоби ҳафтум ки дар саҳифаи ҳазор китоб дар бораи он маълумот медиҳем, ин китоби Тоҷикистон исми Мани Мумин Қалоат мебошад. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 240 саҳифа, яъне 15 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранга буда, муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбаъи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Ганҷ нашриёт бо теъдоди 10,000 нусха чоп шудааст. Тоҷикистон исми Ман китоби даҳум дар силсила китобҳои сисолагии истиқлолият аст. дар маҷмӯа беҳтарин шеърҳо ва достонҳои шоири халқии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи адабии давлатии Иттиҳоди шӯравӣ ва Тоҷикистон, узви вобастаи Академияи илмҳои Тоҷикистон Мумин Қалоат гирд оварда шудааст. ин китоб барои онҳое ки мехоҳанд ба эҳҷоҷоти устод Мумин Қалоат шиносоӣ пайдо кунанд дастури хубест. китобро аз мағозаҳои китоб метавонед дастрас намоед. Мумин Қалоат 20 майи соли 1932 дар деҳаи Курговади ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҷаҳон омадааст. нахустин ашъорашро ҳангоми таҳсил дар мактаби интернати Ғарм суруда, дар рӯзномаи ноҳиявӣ ба чоп расонидааст. пас аз хатми омӯзишгоҳи омӯзгории Навобод муҳассили факултети филологияи Донишгоҳи давлатии Тоҷикистон бо номи Ленин шуда, дар баробари омӯхтани донишҳои бунёдӣ ҷиддан ба шеърофаринӣ машғул гардидааст. адабиёти классикӣ ва муосири тоҷикро дар муқоиса бо осори адибони бузурги ҷаҳон омӯхта, маҳз дар ҳамин айём ба зарфияту ҳинҷори шеъри нав даст ёфтааст. аз чунин тамринвораҳо чанд дафтар офарида бошад ҳам дар нашрашон шитоб накарда, танҳо дар соли 5 таҳсилаш дар донишгоҳ намунаи чанд аз онҳоро дар маҷаллаи Шарқи Сурх ба дасти чоп расондааст. силсилаи дигари ашъорашро пас аз фосилаи моҳномаи Шарқи Сурх бо номи Ситораҳои Замин интишор додааст, ки таваҷҷӯҳи аҳли завқу суханро ба ӯ ҳамчун ба ҷавони ҷӯяндаву ёбанда ҷалб намуданд. пас аз хатми донишгоҳ вуҷудашро фавқи шеъру шоирӣ намуда, дар муддати 10 соли фаъолияташ дар маҷаллаи Шарқи Сурх теғи қаламашро ба соаб додааст. соли 1968 муовини аввали раис, солҳои 1961-1991 котиби якуми садорати Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон интихоб шудааст. солҳои баъдӣ чанде раис ва котиби Кумитаи сулҳи Тоҷикистон ва директори пажӯҳишгоҳи осори хаттии Академияи илмҳои ҷумҳурӣ. солҳои 1996-2000 муовини раиси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон. солҳои 2001-2011 муовини раиси Кумитаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон бо номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ будааст. маҷмӯаи нахустини ашъораш Шарора дар фазои адабии аввали солҳои 60 асри мозӣ тозатарин падида ба ҳисоб рафта, маҷмӯаи дуввумаш Ситораҳои Замин болу пари эҷодашро ҷониби осмони бекаронаи сухан фарохтар сохтааст. дар ашъори давраи аввали фаъолияти эҷодии шоири ҷӯянда, симоҳои мушаххаси замони рушди илму техника мавриди тамҷиду ситоиш қарор гирифта бошанд ҳам, майдони андешаву бардоштаҳои шоир аз пешрафти ҳамарӯзаи зиндагӣ густурдатар буда, паҳнаи фарохтатареро тақозо дошт. бинобар ин ба жанри достон рӯй оварда, дар адабиёти тоҷику шӯравӣ ҳамчун достонсарои забардасте шӯҳратёр гардид. баргузидаи осори Мумин Қалоат дар чандин байёзу маҷмӯаҳои дастаҷамъии гуногунзабон дар гулчини ашъори Шарора, Ситораҳои Замин, Роҳҳо ва боғҳо, Мавҷҳои Днепр, Достони оташ, Суруши Сталинград, Осори Мунтахаб дар 2 ҷилд, Гавҳораи Сино, Китобҳои Замин, Ситораи Исмат, Аз бесутун то кунун, Меҳри сипеҳр, Суруши Сталинград бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ, гулчини ашъор ва ғайра дастраси ум гардонида шуданд. намунаи осораш борҳо бо забонҳои русӣ, англисӣ, украинӣ, арабӣ, олмонӣ, фаронсавӣ, узбекӣ, тоторӣ, чехӣ, булғорӣ, лаҳистонӣ, испанӣ, муғулӣ ва ғайра чоп шуда, ӯ ҳам дар тарҷумаи асарҳои бузургтарин адибони дунё ба тоҷикӣ саҳми шоиста гузоштааст. узви вобастаи Академияи илмҳои Тоҷикистон буда, чандин маротиба вакили мардумӣ дар Шӯрои олии Иттиҳоди шӯравӣ ва Шӯрои олии Тоҷикистон интихоб шудааст. хизматҳои шоёни Мумин Қалоат дар рушди адабиёт бо ордену медалҳои зиёде қадршиносӣ шуда, ӯ соли 1991
сазовори унвони шоири халқии Тоҷикистон гардидааст. Аз соли 1961 узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон аст. устод Муъмин Қаноат 19 майи соли 2018 аз ҷаҳон даргузаштанд. суруди охирин. ба тундӣ хашми дарёям, ба тамкин сабри саҳроям, ба нармӣ чун дили ошиқ, ба сахтӣ санги хороям, ба савдо рафта дунё чун Самарқанду Бухороям. макун дигар ту савдоям, ки дар савдои ту аз даст додам сусту сахтамро, ки доро будаму аз даст додам тоҷу тахтамро. ба мисли кафтари дубома дидам мурғи бахтамро, ба зери бол рахтамро. туро бо зевари лафзи дарӣ пардоз медодам, сукути сарду урёни туро овоз медодам. зи анҷоми суруди худ туро оғоз медодам, туро парвоз медодам. кушодӣ аз ниқоби гулпарӣ деви ниҳониро, ҷавониро, ҷавониро. камони рустамиро мекашам бо панҷаи тақдир, пари афтодаатро мекунам пайкон ба як тир. туро дар синаи худ мекушам охир. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби Муъмин Қаноат, Тоҷикистон исми ман. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб.